Салом алейкум, аҳо ва хаварҳои азиз. Имрӯз ина заказои мо омаданд. Мо имрӯз рафтаи аз пунгида чӣ гирифтем. Ина духтарҳо ина борои мо ина бисёр чизо заказанд. Иншоалло ки соҳибашон омада мегиранд. Ин яъне каталоги 16 боз бисёр новинкаҳо биромдагӣ. Ина чек намехел ҳамроҳи борои мо чек меояд. духтаро ҳамааш чизои лозима, пушт, памперс, шампун, балзам, макияж, барои макияж рексона. аз ин нози фластер заказ буд. ина фери, ина тонални кремоҳо, ин пудра шинел, ино кремо барои пигментатсия. ина бошад шампунои лове. хай боз ҳозир бо ҳамаша бироварда боз видео мекунем. инҷо бошад акароина порошок барои дом, барои стирк, яъне духиҳо, крем тонални, рексонаҳо. ина мехел духтаро инаш бошад. ин яъне закази пешина буд. аз пунгида гирифтагӣ набудам. ҳамроҳи ибором гирифта овардем тена. ина духтаро бошад. мада рости ҳам худам да памперс дар кор буд барои бачам ҳам. ина бо заказ буд. ина заказмон омад. ина 5 та ма заказ кардагӣ будам. инҷа да 4 та, яктаи дигар инҷа да 5 та. иншоалло ки заказора соҳибошонда метиҳем. бисёр чизош хай заказ, бисёрош барои хона, даркорӣ, барои ҳаваи духтаро. ина марҳамат. касоне ки заказ кардан мехоҳед, номерои ма дар рӯи экран ҳаст, нависед. ё касоне ки мехоҳед ки худатон регистратсия шаведу худатон заказ кунед, ё кор кардан мехоҳед, марҳамат. номерои ма барои ҳамкорӣ кардан, марҳамат, нависед. ҳамаашро мефаҳмонем. командаи худама дорам. марҳамат, ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кунед. ҳозир боз ҳамаша аз қутӣ бароварда, ҳамаша хай боз видео карда нишон метавонам. ина духтароҳо, ина заказаро ҳамаша парядка кардем. ина бинед ки ҳама чизои лозима, бисёр чизояш хай заказ духтаро. ина бинед ки памперс барои кӯдакотон, порошок барои стирки, ина балзам, рексона, собун, шампун, ина барои духӣ, барои макияж, қалам, тонални крем. инаш боша пробникҳои духӣ. шумо метавонед ки пробникҳои духиро заказ кунед. аввал бӯи духиро фаҳмед, баъд заказ кунед. намехел духтаро. ин кремо бошад беҳад кремои фасон, аҷоибот креманд духтаро. ҳам доғи офтоб, барои офтоб сӯхта ё доғи зоимон бошад. агар доғи нав бошад, доғҳои шуморо нес мекунад. ина бинед духтаро, беҳад кремои нағз, ранги тоналкаҳан, беҳад аҷоибот крем. рости ма чанд клиентом истифода мебурдам. маҳқул буд, лекин худам то хол истифода бурдагӣ набудам. онода заказ мекардам, худам истифода бурдагӣ набудам. ина худам истифода ки бурдам, беҳад креми нағз буда, беҳад маҳқул шид. ина марҳамат. касоне ки мехоҳед заказ кунед, ина марҳамат, заказотонро мекунем. ё мехоҳед ки худатон аз номи худатон заказ кунед, ина номерҳои ман нависед, мефаҳмонам тона, нишон метавам ҳамаша тарзи заказ кардану команда сохтан. агар хоҳед команда созед барои пешрафт кардани коратон, ҳамашро нишон метиҳем духтаро. марҳамат, ҳамкорӣ мекунем. нависед. касоне ки агар хоҳед ки ина заказ кунед, ҳатман агар ки шумо аз 1000 рубл зиёд заказ кардед, боз ҳамроҳи заказтон аз номи ман падарка ҳам ҳаст духтаро. ина ҳатман марҳамат, нависед. ё барои ҳамкорӣ кардан, ё барои заказ чизе ки лозим аст духтаро, дар компания Faberlic пайдо карда мешавад. иншоалло ҳама чизҳои лозима барои зиндагӣ. ина краска барои мо, беҳад краскаҳои фасон, боз аксия омадагианд. иншоалло ки ҳама чизои нағз. ина каталоги 16 бисёр новинкаҳо биромдагӣ. ина шампун, балзамҳои 2 ва 1 гуфтагӣ, 2 ва 1 ина бо омадагӣ. ин каталоги навда. ина духтаро бинед ки ҳама чизо дорад, ҳатто посуда. ина бинед духтаро. ина марҳамат, заказ кунед. ина бинед духтаро.
марҳамат, духтарони номерои ман дар рӯи экран нависед барои заказ ё барои ҳамкорӣ кардан.